Норм габзанеда бе эркаги намезеват. Вроде взрослая женщина. Ужасно, блин. Ассаламу алейкум, дугонҷон. Ман фаҳмидам ҳамин секрети ман ба патисатсия кардан норм гап задани ман бе эркаги будасми. Вай шумо ман ба муред. Ман фаҳмидам ки ҳама чиз ман ба мезеват, шумо ба намезеват, чӣ зеба мегӯед. Опа лицо, всё к лицу, дугонҷон. Ҳамаш майли вроде взрослой женщины мегӯяд, гиҷоба взрослой женщины дидед? Шумо барои худатон дугонҷон. Ужасно чӣ зеба менависед. Вой, шумо оина ба худатонро дида тарсидед дугонҷон. Зиқ нашавед, аин ба бадтар намешавад уже. Билин азиз, ҳар рӯз хат хеста хуштоман ба хеле билинчик пухтед дугонҷон. Вой, шумо ман ба муред, ман дар чақони шумо дугон. Ҳамаш майли сар кунем ғайбатеншина, ҳамин ақл неда кадуда дугон. ҳамин пеши дер аз ин омадан ман гирифта қади ҳамин кавалери важнам растатса карам дугон. Ана аку ман беалқа мемонам. Гуфтам ки не дугонҷон. Ман фаҳмидам ки ани шумо ани ман какая разница дугонҷон. Шумо бахил неко. Ҳама шавҳаратон қади гап занед алқоя ман ба рои карамонад дугон. ҳохе барои он ки боз ба шумо дар тамос буди яке аз зеботарини зани ин дунё, модари 6 фарзанди мешкобечаресын, модари танҳо. Да, самазида, которая является контентом для многих недоблогеров Сонгова. Дугонҷон нависед. Румолоя баста эзора напшидаст. Ифлас. Наверно, имрӯз рӯзи ҷумъа аст. Худашро